سلام علیکم به کل تماشابینان. در امروزه نواری ما 45 سر گوسپند فروشی ناحیه فیض‌آباد دهه زرکمر 16 سرش برای 8 نر 8 ماده یک اشقر 28 سالگی زویا برادرو номерои соҳибша дар рӯи экран мемону маълумоти пурраи худи соҳиби мол мегирӣ. молои беҳтаринаи молои созаи наворда бине бародаро тамошо кунӣ, баъд занг бизанӣ, нархшам аз худи соҳиби мол мепурсе бародаро, қимат мега, арзоншон мега, қадри худаш маслиҳат мекунӣ, маъқул кушид, занг мезанӣ, маслиҳат мекунӣ, мегирӣ. баъд кадиме моли фурӯшӣ дора, хонаи фурӯшӣ дора, замини фурӯшӣ дора, мошини фурӯшӣ дора. ватсап масиликаша дар комментария мемонам, бародаро занг мезанед, сёнка мекунем, мепартоем дар канал, мефурӯшӣ. боқӣ хонаводу сарбаланд бошӣ.